Алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Бародарони азиз, барои доруҳо иншоаллоҳ ки рақамҳои 90 90 занг бизанед, барои граница рақамҳои зери поён иншоаллоҳ ки занг бизанед. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи баракот, бародарони аҳли дини ислом. Аз шаҳри Санкт Петербург, Москва, Қазоқистон рафтем, омадем. Ина, иншоалло, мошиномон, ина мошино, ина мошиномон. Салому алейкум, чӣ бародар Қориҷон, чӣ хел гузаштӣ? Хел чӣ хел гузаштӣ? Ягон ҷо лишний расход кардӣ? Бародарон, номерҳоро мемонем дар канали Қори Салло, подписаться кунем, лайкҳоро биҷиқем, ки дигар бародарам соҳиби Қуръон шанд. Қуръонро, рости гап, гирифтем, дар граница ғам доданда, проверкаи сахт кардан бачаҳоро. Рости гап, мондемшон, аиси бирем, бирасем, иншоалло, дар дастшон метем. Ака, қандай боруб келдиз? Гап ёқ. Ина, бародаро, боқӣ сарбаланд, хонаобод бошем. Лайкҳоро бизанем, ки бачаҳоам соҳиби Қуръон шаванд. Бародаро, Алло нигаҳдортон бошад.